Маҳмадамон Маҳмадамонов ҳанӯз замони мактабхонӣ ба варзиш майли беандоза пайдо намуду тамринҳои ҳаррӯзаро ҷузъи ҷудонопазири ҳаёти худ интихоб кард. Бо гузашти солҳо Маҳмадамон донишҷӯ шуду баъдан дар сохтори Вазорати корҳои дохилӣ кору фаъолиятро оғоз кард. Бо вуҷуди сахтиҳои рӯзгору реҷаи кори шабонарӯзӣ ӯ ҳеҷ вақт тарки варзиш накард, ҳатто агар боре ҳам ҳавову ҳаваси варзиши ҳирфаӣ ё худ иштирокчии мусобиқаҳо гардиданро дар дил намепарварид, вале барои солимию бардамӣ ва нигоҳ доштани ҳолати хуби ҷисмонияш пайваста тамрин мекунад. Ҳатто Маҳмадамонро рутбаи подполковникӣ ва нишонҳои зиёди сарресидагиаш аз варзиш дур карда натавонист. Соли 92 дар соҳаи Вазорати корҳои дохилӣ, не ки машқа ай соле ки мумкин 17 сола будам, соли 73, 74 машқ давом додистам. Ина мо синни солмон қариб 60, не ки пайваста машқ аз ӯҳдаи машқа мебироем, ам чӣ қадар ки пеш буд, ам машқҳоро мо то ҳозирам иҷро мекунем. Бештар аз 45 сол аст, ки Маҳмадамон Маҳмадамонов пайваста ба варзиш машғул асту аз солимии худу вазни аз меъёр зиёд шикоят надорад. Имрӯзҳо ҷомеаи ҷаҳониро дарди бедавоии гаронвазнӣ таҳдид мекунад. Варзиш ва тарбияи ҷисмониро беҳтарин омили солимии инсон ва роҳи осонтарини пешгирӣ аз фарбеҳӣ ва дигар бемориҳо меноманд. Вазни аз меъёр зиёд ин танҳо як чарми зиёдатии бадан набуда, балки боис ба хуруҷи даҳҳо намудҳои бемории дигар оварда мерасонад. Ҳамон ғизое ки истеъмол кардем, ҳамон ғизоро бояд ки мо ба воситаи энергия, яъне ба воситаи ҳаракат, ба воситаи ҳамон ҳаракати ҷисмонӣ бояд ки мо ҳамон ғизоро сарф кунем. Лекин афсӯс ки мо ин корро намекунем. Ғизоро истеъмолаша зиёд мекунем, лекин ҳаракат кам аст, яъне гиподинамия. Ҳаракат ки кам бошад, ғизое ки истеъмол кардем ва сарф намешавад ва ба монанди чарб аввал дар пеши шикам пайдо мешавад, баъд одатан боз чарб зер мекунад мушакҳоро, дилам чарб зер мекунад, ҷигара чарб зер мекунад, ҳатто ғадуди зери меъдаро чарб зер мекунад. Таҳқиқотҳои анҷомшуда то тобистони соли 2018 нишон дод, ки дар тамоми сайёра беш аз 2 миллиарду 100 миллион нафар вазни зиёдатӣ доранд ё мубталои бемории фарбеҳиянд. Албатта, Тоҷикистон дар миёни кишварҳои чунин мушкилӣ дошта чемпион нест, вале аз ин проблема орӣ низ набудааст. Суоле ба миён меояд, ки вазни зиёдатӣ чист ва он кай расман фарбеҳӣ номида мешавад. Аксар олимони соҳа дар ин масъала мушкилии ягонаро мебинанд. Инсон аз энергия ё худ нерӯи сарф мекардааш бештар истеъмол мекунад. Таҳқиқотҳои олимон нишон доданд, ки дар 4 даҳсолаи охир шумораи инсонҳои вазни гарон дошта дар сайёра аз 100 миллиони мавҷуда ба 671 миллион расидааст, ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. Шахс метавонад, ки масалан дар як шабонарӯз ҳамагӣ 1000 килокалория қабул кунад, лекин 1000 килокалорияро машқ накунад, ҳаракат накунад, сарфа накунад ва албатта энергияи зиёдатӣ аст. Мо сарфа накунем, ба чӣ ҳамин энергия мубаддал, ба чарб мубаддал мегардад. Созмону марказҳои тандурустӣ ва таҳқиқотчиён сабабҳои асосии фарбеҳиро ҳар гуна шарҳу тавзеҳ медиҳанд, аммо 90% таҳлилҳо исбот намудааст, ки аз меъёр зиёд хӯрдани ширинӣ, гӯшт ва маҳсулоти ширие, ки дар таркибашон калория зиёд доранд, омили асосии чунин вазъият аст. Сабаби дигар истеъмоли хӯрокҳои серғизо ё зудпаст дар нуқтаҳои савдои сари роҳ, ба истилоҳи маъмулии амрикоӣ фастфуд, на танҳо инсонро ба гаронвазнӣ оварда мерасонад, балки ба саломатии он низ зарари ҷиддӣ дорад. Истеъмоли ғизо ҳам меъёри худро дорад ва дар сурати аз ҳад кам ва ё аз ҳад беш хӯрдани хӯрок ба саломатӣ паёмадҳои нохуб меорад. Истеъмоли нодурусти ғизо дар бисёр ҳолат ба гаронвазнӣ ва бемориҳо ба мисоли фишорбаландӣ, сактаи дил, сактаи майнаи сар, санги талхадон, диабети қанд, саратони сина, рӯдаи ғафс оварда мерасонад. Таҳқиқоти ахири мутахассисони соҳаи тиб дар Тоҷикистон муайян кардааст, ки 17% аҳолии кишвар вазни аз меъёр зиёд доранд. Аз ин теъдод 13% он аз фарбеҳӣ ранҷ мекашанду аллакай ба феҳристи нафарони маъюб шомил гаштанд. Бар асоси ҳамин пажӯҳиш ҳудуди 5% аз наврасон дар кишвар вазни аз меъёр зиёд доштанд. Ин омил гувоҳи он аст, ки мушкилоти гаронвазнӣ дари Тоҷикистонро низ мекӯбад. Илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ гуфтанд. Машғул шудан ба варзиш беҳтарин давост барои нигоҳдошти вазни мӯътадил ва саломатии худ аст. 20 сол инҷониб вазни ман ҳамин 72-73 кило, шикам надорам. Ман ҳар рӯз, ҳар пагоҳи рӯзӣ соати 5:30 мехезам, қариб як соат ҳамин боғҳои зебое ки ҷаноби олӣ муҳайё карданд, боғҳои бобои Рӯдакӣ давида мегардам, боғи Парчамба меоям. Ман ҳамин ҷо ҳар пагоҳӣ камаш як соат ҳаракат мекунам. Ман бисёр одамо мусафедо хеста масҷид мераванд, ман саҳар ки хеста боғ барои давидан меоям. Ана ҳамин боғ барои ман як масҷид аст. Мавқеи Тоҷикистонро созмону ширкатҳои вобастаи ин мавзӯъ ҳар гуна шарҳ медиҳанд. Дар Созмони Умумиҷаҳонии тандурустии Тоҷикистон соли 2008 мақоми 136-умро касб мекард ва аз рӯи натиҷагириҳои соли 2016 ин нишондод тағйир ёфта, кишвари мо ба зинаи 128-ум фаромадааст. Ин омор моро водор менамояд, ки ба масоили вазниншавии аҳолӣ диққати махсус диҳем. Ҳоло бошад феҳристи якчанд кишварҳое, ки бештарин мушкилоти фарбеҳиро доранд ва ҳамасола миллиардҳо маблағ сарф мекунанд барои ҳалли ин мушкилот, ба шаҳри ҷадвали зайр пешниҳодатон месозем. Имрӯзҳо дар тамоми боғҳои фарҳангию фароғатӣ ва майдончаҳои махсуси варзишӣ ҳамин гуна дастгоҳҳо барои ба варзиш ва ба тарбияи ҷисмонӣ машғул шудани аҳолӣ бунёд карда шудааст. Ин гувоҳи он аст, ки инсон дар як шабонарӯзӣ на камтар аз 30 дақиқа вақти худро бояд ба варзиши бадан сарф кунад, то мӯътадилии хӯрок ва вазн бояд побарҷо бошад. Агар иродаи қавӣ барои устуворона бо ҳамин гуна таҷҳизотҳо кор карданро надошта бошем, пас 99% мутахассисони соҳа бар он назаранд, ки инсон дар як шабонарӯзӣ барои мӯътадил нигоҳ доштани вазни бадани худ кофист, ки аз 30 то 60 дақиқа танҳо роҳгардӣ дошта бошаду тамом.